ҳамватанони азиз, яке қаҳрамони мо ки арзиши ҳамаи таҳсинро дорад, Хуршедҷон аз ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд чемпиони Тоҷикистон шудагӣ аст. соли гузашта чемпиони ҷаҳон шуд. ин сол хай медали нуқра ба даст овард, ҷои дуюмро гирифт. худо хоҳад соли дигар боз якума мегирад. вале ташаккур рости барои тарбияш, барои одобаш. агар берун аз майдон бибинӣ, фикр мекунӣ ки амиқа бачаи беозор, лекин дар майдон мисли шер аст. воқеан ҳамаи набардҳояш боиси ифтихори мо буд. муваффақият додарҷон, ба хонагиётон чӣ гуфтан мехоҳӣ? баланд гап зан, шарм надор. хонагиё падару модарот саломат бошӣ, муваффақият.